ассалому алайкум дӯстони азиз, подписчикои муҳтарам, ҳама каса созен хубен. Далер ҳастам, сарвақта дар хизмати шумо. Ирӯз 15 сентябри соли 2023. аз ҳар як нуқтаҳои Туркистон мошинаро қабул кардем, барои шумо тамошо кунед. маъқул шавад дар ҳамон соҳибош занг зада рафта харидор кунед. бардор азиз, рӯи хотири меҳнатҳои мо лайкотона монен, ба канал подписатсия кунед, тугмачаи зангулара монен. вақте ки мо навор кардем хабардор мешавем. хонаву замини квартирау техника аппарати мошино барои фурӯшу реклама боша. дар ин ватсап имои мо равонаш кунед, иншоалло рекламаш бекунем дар ютуб, тикток, инстаграм. ҳаракат мекунед, шумо да фурӯхта тем, бародар азиз. фақат дастгирӣ кунед. якчанд дона мошино ҳастанд: Hyundai, Nexi, Matiz, Daewoo Leganzer, Kia, VAZ-2114, Mercedes, Toyota ва дигар мошино хулоса барои шумо тамошо кунед. خب دستگیری فراموش نکنین. در اون کامنتر نویسین با شما از کدام مارکای ماشین زیادتر لازمه، ما همون را نوار میکنیم، از روی کامنتر پیشنهاد میکنیم. اعلان از هر میکنین با همه شما تماشا فراغت تماشا کنین. ماشین خوبه. یکم ماشینی فروشی بردار است. تماشا کنین، معلوماتش هم میگه خودشون. بالونش 70% آن. سستانی بیرونش. هم دوگاش کسایی خیلی است 150 سومون. دیگه دلشیش. ولی میکنم پیاکا. سوزه. سستانی موتورش. موتورش 4 توربوه، کیلومترش 9. 4 توربو. خنده تا الکتریک پاکت دورا، کاندیشنر پیشکش کار میکنم. هم پرابگش 20000 چنده مکانیک روشنی اجه کم ترک بور دارم در قفوش. میگذاریم بعد دیگه ماشینی فروشی که شما دیدستین همین سسته‌ای فاسونی بعد خشروای همه طرفا کردگی انجام میفروشه با نرخ 23500 سومونی. کراسکش تازه بعد داروی تنیروفکا بردار عزیز. номер падаркай каси мехара 5 моҳа танировка дора. VAZ-2114 дар шаҳри Душанбе, солаш 1998. рақамош хоб мондагим барои тамос охириш 55. занг зада персент оиди мошин маълумотро бигирен. 36 бензини холӣ, кузов хечибек, мотор 1.6, коробка механика, солаш 98. заводской краска, заводской пробег, ягон кор надора. али шидагӣ нестай. черепи хош мега заводской варид надора. 5 моҳа танировка, номер падарка, савдо дар назди мошин. илтимос кардан беҳуда савол натен. ҳамин нарх фурӯхта мешава. худотон занг зада бо маълумоташа бигирен. лайк намода бошӣ, лайк ҳамон бародарҷон, белайк тамошо накунен. навори сеюм дӯстони азиз. Daewoo Leganzer солаш 97 дар ҳисори бостонӣ бо нархи 20000 сомонӣ фурӯхта мешавад. 34 бензин газ, кузов седан, мотор 1.8. пробегаш 22220 км мода қайд кардан. салон тоза, дарунаш кушод. хоб мотор 1.8, коробка механика, мошин 100%. кондиционер ягон камдӣ надора. ҳамаш 100% мода қайд кардан. خب ماشین فروخته میشه با نرخ 20000 سومونی. بسیار سوال نتین. کسانی که خریدار قزیق نیستین زنگ نزنین. 97 سال در حصار مرامت کنید دوستان عزیز. خداتون زنگ زده پرسن از ما رکلام بهر شما حرکت کنین، ما را دستگیر کنین. به نهایت برادر عزیز همون افرادی که تماشا کرده سن دستگیری سستای تماشا میکنین، لایک را نمیمونین برادر عزیز. لایکاتون نمونه ما را دستگیر کنین، ما شما را بهترین ماشین میمونیم. ماشینی فروشی چهارم دوستان عزیز. اما نفرایی که در امو کامنتر خواستن ماتیز بنوار گیریم برای شما. سالش 98 در دوشنبه با نرخ 24000 سومونی فروخته می شود. همین سستیانی، همین کراسکه، همین بالونا، همین خیلی داکومنتو زنگ زدن میپرسین خودتون. коробка автоматика بهترین ماشین دای. موتورش 0.8 لیتر. ماشین نو. خب نوای ماشین، мотор, коробка ходовой созай, аккумуляторш навай, коробка автоматика. خب معلومات مفصل گفتن توسط تلفن میشود. رقمش 918 88 59 91 زنگ زد خودتون پرسین. коробкаш автоматика،
моторш 08. Рангаш ҳамин хел ҳолатай хулоса кузов хечбек бензини холӣ. Худотон занг зад маълумотоша хай мегирен акои азиз. мегзарем ба панҷум эълони ирӯза. Mercedes Benz V124. динабад парирӯз хондем дар ҳамун комментария ҳамин бародарҷон навист ки як дона Mercedes Benz V124 имкон боша монен. Солаш 1988. дар 22,000 сомонӣ фурӯхта мешавад. сӯзишвори дизел. кузов седан, мотораш д. коробка механика ҳолати ҳами Mercedes-а қайд кардан ки хубай. хулоса краскашоқа бад нестай. балонош дар ҳолати корӣ 70-80%. мотораш созай. документ ҳастай, пака ҳастай документош. аккумулятораш хубай. дарони мошин гуфтан тоза ҳай. мисол ягон ҷои мисол задагӣ ифлос нестай. хулоса ҳами харидори аниқда бо ягонси муомила мекунем. хай ако худотон занг зара оиди мошин бо маълумот гирем. ман мошинхар бошам, занг мезанам, оидиш маълумот мегирем. мошини фурӯшӣ шашум дӯстон азиз. Toyota Corolla Verso қабул кардем. солаш 2006 сол. хоб ин мошин айни ҳол дар фархор қарор дорад. бо нархи 70,000 сомонӣ фурӯхта мешавад. маълумотро мехонем. сӯзишвори дизел. кузов универсалный. объем мотораш 2 литр. мошина мебинӣ как комфортный. пробегаш 12534 км. коробка механика. срочно ҳуҷҷатҳои солона. дорои тонировка. алишам мешава. хона ё ягон опели соз бошага алиш мекунем. хай бародари азиз, вариантҳои алиша диден. 70 вариантҳои алишам дорад. бо нархи 70,000 сомонӣ фурӯхта мешавад дар фархорай. касоне ки хоҳиши харидорӣ ҳам хеле мошинҳоро дорен, худотон занг зад рақамошро пирсениш. аз номи канали мо гап занед, иншоалло шумода ягон сум мисол скидка мекунам. мошини фурӯшии навбатӣ дӯстон азиз. BMW 5 солаш 2000. дар душанбеай 44000 сомонӣ нархнома. сӯзишвориш бензин газ. кузов седан, мотор 2.5, коробка автоматика. мотор 100%. ходовой 100%. коробка 100%. аккумулятор нав. яксола ҳуҷҷат. кондисионер кор мекуна. люк. хоб задагӣ пусидагӣ нестай. состояниш созай. ҳамин хел нархта мефурӯшем бо нархи 44000 сомонӣ. бародари азиз, ҳамин наворое ки шумо тамошо мекунед маъқул ҳаст ё нест? ҳамин видеоро мо баъди шумо пешниҳод мекунем. камбудиё дида мешавад ё не? дар ҳамон комментари нависен, мо ислоҳш мекунем. мошиное ки таби дили шумоай ҳаракат кард, дар ҳамон комментари нависен, мо баҳри шумо ҳаракат мекунем, ёфта пешниҳод кунем. мошини фурӯшии навбатӣ. Nissan Premier. солаш 2007. дар душанбе бо нархи 60000 сомонӣ фурӯхта мешавад. сӯзишвориш бензин. кузов хэтчбек. мотор D. пробег 25000 км. коробка механика. солаш 2007. объемаш D гуфтан. коробка механика. расходаш дар 10 литр бахшиш дар 10 литр 100 км мегарди. яксола документ дора. худаш ай вагон харидагиай ҳамин хел мо навистан, фақат харидори қисиқ боша мисол мефурӯшамаш. хулоса мошин ягон камдӣ надора. мотор, коробка ходовой 100%. алиша мешава. вариантора худтон пешниҳод кунед. ягон хона дори, мошини қимати арзон дори, пешниҳод ки маъқул шава алиш мекунад. мошини фурӯшии навбатӣ бачаҳои азиз. Honda Civic қабул кардем. солаш 2008 сол. айни ҳол дар истаравшан ай мошин. нархаш 63000 сомонӣ фурӯхтаст. бензини холӣ. сӯзишвориш бензини холӣ. кузов седан. мотораш 2 литр. коробка автоматика. мошин камгаштагаи 12000 км пробег шаншон мерасанд. 2 моҳ шид омадагишта мега. состояниш зур ҳаматарафа. кор мекуна. обмен мешавад. варианти алиши дорад. худотон вариантро пешниҳод кунед. хоб
рақамоша мондем барои тамос дар инсталляшн бо нархи 63000 сомонӣ фурӯхта мешавад. Лайкора намонда бошед бачаҳои азиз, ҳамун лайкотона монен бо давши тамошо кунед наворои моро. мошини фурӯшии навбатӣ бародари азиз, боз як дона Opel Astra F қабул кардем ки солаш 1993 сол дар фархор бо нархи 22000 сомонӣ фурӯхта мешавад. сӯзишвоиш бензин, газ, кузов седан, объем мотор 1.6 литр, коробка механика. маълумотро мехонем. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, на ходвай. хоб, ягон ҷои пусидагӣ надорад. беҳуда занг назанед, нороҳатмо накунед. чашковуш соза илтимос. ҳами мошина бояд срочно буфурӯшем. гуфтам мода қайд кардастан фурӯшия илтимос кардан ки ҳамо касое ки тамошо мекунанд аз ҳамо каналои мо ҳамин навора паҳн кунанд ки ҳами ака дар ҳолати мисол безибғати дагай бояд срочно фурӯша. касое ки намехарем, дастгириш накара, рӯи хотири ҳамин мошинфурӯшо лайкотона монен дастгириш кунед. фурӯшан мошинашон беҳтарин кор мешавад. мошини фурӯшии навбатӣ ВАЗ Приора солаш 2010 дар Ҷавор Расулов қарор дорад дар ҳамон тарафҳои бо нархи 30,000 сомонӣ фурӯхта мешавад. сӯзишвориш бензин, газ, кузов хечбек, объемаш 1.6 литр, пробег 438,000 километр. коробка механика, мошин на ходу, кондитсионер, электропакет ва дигару 100%. инами состояние фурӯхта мешавад. балонош 80%, краскаш радной, ягон ҷош задагӣ надорад. хулоса ки касе мехарад занг зада, мисол занг зана, мо одамое ки мехарем муомила мекунем. харидории конкрет набошен, занг зада нороҳатмо накунед, илтимос кардан. ҳамин навораро тамошо кунед. худованд ҳамата нигаҳон бошад. то видеои баъдина боқӣ дар амони худо бошед. моро пайгирӣ карданро фаромӯш накунед.